ассалому алейкум дӯстон азиз, худованд хайртон диҳад. Қарор дорем дар метрои Волгоградский проспект дар пеши ширкати ҳоҷиён, яъне ки граница пересекат мекунанд Москва, Қазоқистон. Аки ҳозираша ки вазъияти инаи эзенки мезенкиш безебай муваққатан ё времени тарафи Челябинск рафта истодиан нарх навошу қимтарак, яъне қиматтарак. Дӯстон азиз ки ба воситаи мошино мегзаронанд, дар уҷа мераванд, шофёр просто алиш мешавад, мошин алиш намешавад. Правильно ака? ба он хотир мошин худш меравад. Баъзе маҳал дар поезд ҳоз масхана ба шофёри муҳтарам бародаре ки азову заҳмат мекашанд мераванд, меоянд. Шофёри осон нест. Нарх наво гап хабар ҳамаша мезанад. Илтимос ба диққат гӯш кунед. Бача нигаҳ накун, лайк бизан, комментария хуб бинавис. Худо нигоҳдор. Ака шони я бурга салом алейкум. Гап зан ҳар рӯз чиғоти ҳамҷа раҳкӣ мекунед ай метро Волгоградский проспект. Дар чанд рӯз мерем мебия аввал парвардигор ва чандсуми мардума мегире, чандсуми расход менан дар шумо, чандсуми дар кисёр худтон. Ҳама як гап. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Ҳама ҳар рӯз мошин мебурем, ҳар рӯз мошин ҳастай. Нарх наво ҳам 16000, уҷада 500 сум, 1000 сум қазоқ демекард. Бурдан овардан тани мо рай платникати мерем, бегаи хотир нашаванд. Ҳам гӯям бачаҳо ҳамин хотир нашаванд. Уҷада одам дорем, ҳамун таможини қати чақчақи ай. Безо чиз мегзаронад. Масъала риш, масъала телефонқови чӣ қадар? Яхе вақтам ришта ғам мекунад. Яхе вақти чӣ намегӯяд. Ҳамун таға я одам дора ҳамун риск худиш да бошад. Ашир накар. Ҳеҷ чӣ намегӯяд. На телефон, на дигар чиз. Ҳам набудаги вақт мумкин як ришта чӣ мекунад. Неки ришта оригинал мекунад. Якум ин саволҳое ҳастанд ки чӣ мегӯянд подписчикои обунатиҳо бародаро моро мепурсанд. Чанд сум одам расход мекунад? Барои худаш? Не, намира. 16 та да шумо метиҳад. Уҷада 500 сум, 1000 сум. Яъне ки 16 17000 да мерава меояд. Яъне ки гай пули, қавр пули ҳамаш дадани ҳамай медирояд. Тугри? Ака гай нашиде. Алҳамдулилла. Агар рафтаву шид. Сидам ола ки метиҳад. Чанд сум метиҳад? Ка 500 сум дора. 500 сум дора. Лекин уҷада пемент ҳеҷ неста. Я ҳама 100%. Хуб, хурду хӯрок шуха айсол хучун. Да чанд рӯз мерем? 2.5 суткада рафта омаде. 2.5 сутка рафта омаде. Ҳамун вақте ки курдам бисёр буд, 3 меши. Бале. Ход ҳам 2.5 суткада. ҳамеша 2 суткада омад. 2 сутка. Бародарон нигоҳ кунед. Вақте ки ай ин тараф меревам, ай Москва сини Қазоқистон рахӣ мешавед, баъзе ҳуҷҷатҳо соз неста, ай хонаҳотон мегиранд ё ай метроҳо мегиранд. Аммо ай уст ба хонаҳои шуморо намебаранд ё буфаҳмед, ай уст меоянд мондаанд, бефаранд. Красавчик шудам, не? Дигар очки пачгол красовку нишон ки. Нигоҳ кунед бародарон. Ҳуҷек мақсад ки ососа красавчик ҷайсодан бародаро зангир нестам. Илтимос рӯзм ки ҳар як инсон, ҳар як мардак бояд як зан дошта бошад. А як зан зиёд нагирад. Хуб, ба ҳам худи дӯстон азиз ин масъала дур кунед. Мошиношон нишон метӣ бародаро, ака камли саломат бошӣ. Мошинои хуб ҳастанд ин ҳамҷа мо ширкати ҳоҷиён чанд мошина ак мо мошиношо ба хабкара наметунем фаҳмидӣ. Мошиноро ба хабкара наметунем, гоҳ ин ҳам хел меем ята ба хаб мекунем. ин бародаро ҳамҷа иншоалло мошинои тенҷаканд. Комфорт чӣ меган? хондо инами типа салярисαν газелан чан инамҷа бачаҳо хайда даранша баъзеш гам мезананд намезананд. Хулоса ки инаита мошинои хуб. Азовай, ака буга азов неста ин даруғай бародаро инамҷа баҷоши бачаҳо ташнаши ягон та сёмка намекунам. Албатта ки азовай не ки иншоаллоҳ мере соқ саломат ме хуб аст. Шумо иҷои? Падос. Роҳи сафед шумора барори кор бародаро. Ина мошино ширкати ҳоҷиён бародаро, ман ҳаракат мекунам ки чикор кунам, ҳамча сёмкаи живоиш кунам. Худо нигоҳдор барори ба ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мардум ина акамо шофёр чӣ хел монда нашид, нағз рафта омадӣ? Аллоҳ шукр, соз рафтам омадем. Ола шумо бо як шир мепурсам. Бародаро граница чӣ хел рафта омадӣ? Ҳамаш нормали сад. Ягон камбудӣ нашид? Мина бародаро соқ саломат рафта омадан, бояд чира пурсам. Ака шумо акҷо мешин? Тоҷикистон. Киҷош? Мошин. Ай регар. Ягон жалба дорӣ? Не, надорам. Ина 2 суткаи 2 соата рафтен омадем. Ҳами пули додагитон розием? Бале. Границаро чанд соат гузаштем? Ҳами 5-6 соат. 5 соат. Таможня худиш встречат кард, бурд худиш овард. Ҳами хелаки агон ҷуда буд? Набуд, толка мода мешавад. Ҳа пули додагит розиай? Шумоам розием? Акҷо мешин ака? Ай клуб. Ягон сум расход накарди лишни? Не, ака, ҳамун сум додем шарт гузаштем, омадем. Ҳазор раҳмат.
дигаро ягон кас жалба надорем. Ҳамин таможня худаш сирчат кард, худаш гузаронд бо овард. Ҳамин хелаки ягон ҷода буд? Набуд, фақат мо дамеша. Ина мардум хизмат да мо тайёрем. Любой время ягон кас жалба надора, ҳамо ҳабдаини мазур қати мерен, границаро мегзарен, 2 суткада иншоалло меоен. Просто ин шофёр акамо камтар хо кард, навошам ҳамин 2 соат наҷида меомадем. Тамом. Акаҷон мо хизмат дем. Ина мошинамо рада. Бо ҳамин рӯзам як мошинамо рафт бо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони мо граница рафтаистем. Граница Қазоқистон. Москва, Челябинск. Бо Астрахана мерем. Билет да нигоҳ мекунем. Агар шид, билет қати поезд қатия мегзаронем иншоалло. 2-3 вариант дорем. Ина мошин марҳамат мо хизмати шумо даем. Бачаҳо ҳама чой хӯрдаиста кафеда. Ина мошин ҷойнамозам дорем барои намозхонӣ. Касе желаи намозхон. Ина ҳама ҷойшона брон кардагия. Шуморо биёед занг занем, ҷоятонро брон кунем, хизмати шумо даем. Ина мошини мо. Бародаро хаволи сёмка накунем, гуфт соқ салома рафта бия. Баъд насиб боша сёмка мекунем бо. Унам кафе замзам бо чоя мехӯрем, ҳама омадагӣ тайёр аст. Насиб боша дар дуо бошем, мо сафар дем насиб боша. Ина мардум мошин рафт, дуо кунем. Мошин пур шуд рафт. Дуо кунем соқ саломат рафта бия. Метро Волгоградский проспект. 7 сентябрь.